Кай бобоҷон мо ина имрӯз дар аэропортем моро озод кардан, кӯдакома овардан, ина мерем ак насиб боша иншоалло ба амри худованд. аввало парвардигаро, баъдем ба чи шумо, ба ёрдами шумо, баъд ҳамаи бачаҳои тоҷик 10,000 раҳмати калон ки мара ёрдам кардан, моро фмс тезтар халос кардан. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. 1000 раҳмати калон барои бачаҳои тоҷик ки дастгирӣ кардан. мо соқу саломат ба ватан омадем. раҳмати калон акай бобоҷонда ки сабабгор акай бобоҷон шид. аввал худованд, баъдам акай бобоҷон сабабгор шид. мо соқу саломат омадем ба ватанмон. тезтар бачаҳо ёрдам кардан. 1000 раҳмати калон. ай ҳаматон миннатдорам. худованд дар якуми шумо ки чанд суми расход кардагӣ гузаронден, ёрдам карден, худованд ҷои ӯро пур куна ва зиёда гардона. мо тезтар мо билетмона гирифтан, коғазҳоамаро туғрӣ кардан, бо дастмонда пул додан. мо соқ саломат қатъи кӯдаком омадам расидам дар Тоҷикистон. 1000 раҳмати калон. ай ҳаматон миннатдорам. ҳаматон бахшен хайр ки ёрдам карден, иқадар чӣ карден. 1000 раҳмати калон ҳаматонда. саломи дӯстони азиз, худованд нигоҳбонтон боша. ҳама гирани шароит карасем бародарора чӣ гуфтанем, раҳмат ба ҳамаи мусалмоно, ба мардуми сарбуланди Тоҷикистон ки дар ҳама шаҳрҳо ҳастем, хусусан ба бародарони акҳои Уфа, ба Амрулло ки бародаро дастгирӣ кардан омадем, модара аз спецприём гирифта қати ӯ ятимакҳо се ятим роӣ карде. раҳмат ба ҳаматон акҳои Уфа, аз номи модари ҳамо апа, аз номи ҳамо апа, аз номи тамоми мусалмоно, хусусан номи бобоҷон 88 ба шумо раҳмат бародарони Уфа. Амруллои видеоро бирасоншу иншоалло ки апара соқ саломат ба хонаша рафт. ина диде видеоша аз ҳаматон миннатдорем. ҳамқатон мегӯм ки ягон мусалмон, ягон тоҷика намоне ки дар спецприём боша, амиқак имконият боша бироре роиш куне. илтимос ай ҳамаи диаспораи ҳамаи шаҳрҳои Россия хоҳиш мекунам. раҳмат ба ҳамат дӯстони меҳрубон. мо 10 нафари дига дар кора барои чӣ рафтан? барои ҳаҷ рафтан. 10 нафар рӯзи 1 то 5 парвозай. ина 15 рӯз дига 12 рӯз дига мундай, бо наге ки хабар накаред, боре то виза меброя. 10 нафари дига ин номеро 1673 бародаро занг бизане. акай Ҳасан жда дора замано ки ҳар якдуми шумо 10 нафари дига дар кора ба наге ки хабар накаред, баъд уҷе парвоз меша, акава несай нея. ба ҳам хотир бародаро $1600 гаснисоҳо наздик, хурду хӯрок. касе ки агар бихоҳе рои сафе кадме ки ба хурду хӯрок бихоҳе $1850 кардмед, бе хурду хӯрок бихоҳе $1600. комфорт гаснисо да Маккарам хариб, да Мадинарам хариб. хуб кадмед ки агар ба хурду хӯрок $1850 мети, якум рӯз мехӯрим, ахқол нашим, ба обратни сум аз статкаи сумта мегирим, мегӯ академ худ мерам мехӯрам. ба он хотир илтимос хоҳиш мекунам кадмед ки агар ки рафтани занг бизанед, хоҳиш мекунам дар ҳар як видеом ки кадмед сум надори қарз карда ҳаҷ наре. хуб кадмед шароит дори, кадмед қарздори худованд қардота кандак нав. ҳаҷи мисли мову шумо одамои камбағал, ин ҳамин намози ҷамъаи, намозҳои хундагӣ, корои хайр. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бачаҳо 10 нафари дига срочно. худо нигаҳдор.